كفاية حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا أنا راجع يا салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз мо дар шаҳри душанбе дар ресторани сайёҳ қарор дорем. охирон рӯзи мо дар Тоҷикистон. Мо мегем шашлик асарти 500 сомона заказ кардем. Ина хай овардан махир. Тамошобинони азиз, пеш аз давоми навора шумо тамошо кардан барои шумо апай Сабринара аз шаҳри Москва шинос мекунам. Шумо беҳад бисёр дар WhatsApp ман мепурсед ки Сайда ту сатрота ай киҷо мегирӣ, сатрои хушруду ай киҷо мегирӣ, модам бугу, номероша бугу. Ман фақат мегӯям ки не, ман номерома барои кори дар компания Faberlic мондагиам. Напурсен, вақти мара нагирен, ҳам хеле фақат ҷавоб метиҳам. Ана имрӯз ман метавонам ки кушод равшан бугӯям ки ман сатрома ай киҷо мегирам. Ман сатрома ай Москва мегирам. сатрое ки шумо дар рӯи экран мебинед ҳамаша апай Сабрина наличӣ дора. Номерое ки дар рӯи экран мебинед номерои апай Сабрина. Бо медоне бигем ки хубиш дар чие ки ҳамаи и сатро копейк меистанд. Нархи оптун кати апай Сабрина ҳам шумо дар оптун рӯй мекунад, ҳам нархи оптун кати донаҳаки ҳам шумо дар рӯй мекунад. Доставка тариқи почта, зек, чӣ хеле ки хоҳен шумо дар ҳамон хел доставка ҳаст. шумо метавонед ки як бора 3, 4, 5, 6 та сатр заказ кунед, пилия доставка супорен, тамом ҳамаша гирен ба нархи арзон. Сатро аз 300 рубл сар мешаванд, қиматаш 500 рубл. Шапочкаҳо ай 150 рубл, 200 рубл шапочкаҳое ки ай таги сатр мебанде. нигоҳ кунед, мошаллоҳ беҳтарин сатрҳо. касонед ки занҳое ки шумо дар хона штагиен фақат наген ки Сайда фақат ту барои Faberlic даъват мекунӣ. Не, ина ман бо шумо дар як роҳи дигара нишон медиҳам ки кадомед ки савдо карда метавонен апай Сабрина да бинависен. нархи оптон кати шумо дар сатра роӣ мекунад. шумо дар хона дар дугонаотон ҳамсоятон через телефон дугона куҷое ки хоҳен савдо кунед. марҳамат дар болош пул монда. ина бо як бизнеси дигар шумо да ҳамаи сатро качественный ба талабо ҷавобгӯ. нархаш бигем копейк. шумо спокойно метавонен иёра дар болош пул монда фурӯхта ва фоидаи худтона бинен. обязательно телеграми апай Сабринара канали телеграмша дар якум комментария закрепит мекунам. через телеграм дроен телеграм шонда тамошо кунен. ҳар рӯз новинкаҳо мебиёранд. фаромӯш накунен, обязательно дроен. салатомона овардан, салёни, ина диден чихе мошаллоҳ. тамошобиноина мантуомона овардан, чихе мантуи сочни ба маза. салатошонам аҷоибот ба маза. тамошобино ба маза када хӯрдем. ира бинеда чихе овра дугада мубайни овра дугад. чихе мошаллоҳ. Мам, вот еще другой фонтан. Мама, можно воды обычной? рафте. Это вот так. красота. Я всех выиграю. тамошобиноира бинед чихе зур пӯдимасадиан. муҳаммад кепката фаромӯш накунӣ бача. ҳа? тамошобино нокора бинед. нокои хавли апам. ина
این سئو شده. این یا نمره тамошобино хонаи апай калоним омадам хайра хушкунӣ. пештар мо дар ҳамиҷо зиндагӣ мекардем. дар ин ҳамиҷо буд хонамон. хулоса дар ҳамиҷо зиндагӣ мекардем. доми моро не ки чапа кардиям. доми моро чапа кардиана. домои нао сохтиям. бо иҷора мебинӣ дилим гум мезана. садик чандин сари сол шуда месадика. انا لك يا اغلى حبيب بقول لك لا كده كفايه حبيبي مهما كنت بغيب يا قلبك كنت ويايا انا لك يا اغلى حبيب بقول لك لا حبيبي بقول لك لا كده كفايه حبيبي مهما كنت بغيب يا قلبك كنت ويايا انا راجع يا حبيبي این اگودکوی ما гостиница Коломбо инжа. Маҷо пури фонтан. Ой, бана красота, бана красота. Искория. тамошобинони азиз, охирон рӯзи мо дар Тоҷикистон ба гусари билет дорем. Фатима, привет. омадем катиапам дар инҷа штагием дар пеши фонтанои зебо. иглора бинем. иглорам хеле хушрӯгиша мебинем шумо тамошобино. лекин раҳмат ба ҳамон шахсоне ки ҳамин глорами хеле парвариш карда бениҳоят зебо ба тамоми нозикиш нигоҳ мекунанд. аҷоибот мошоллоҳ. гирд ба гирд анам хеле гулои хушрӯ. вай дарахта бине чӣ хеле хушрӯ вай. тамошобинони азиз, мо дар аэропорти Тоҷикистон қарор дорем. душанбе саатои 9 падёд дорем. саҳар омода насиб иншоаллоҳ рафтем бо айхона видео мекунем. очам провожат кард дастамола канца очаоч хелан то даже регистратсия гузаштанам очам бечора переживать кард. уже қайд гашт намонда 20 минут пас уже мумкин я 10 минут пас мумкин файрод кунам. уже 9 падёдай намахем кудако хурсанд дар инҷа самбуса хӯрдем шиштем.
тамошобинони азиз, мо соҳу саломат расидем ба аэропорти Екатеринбург, роҳ ба суи хона. Она покушай. тамошобино дар раҳ мо кафе тоҷико мусулмоно ҳалол дар омадем. Як така зан кебаб, дута лагман. Можно пёс попробовать. Можно. алҳамдулиллоҳ, тамошобино ма дар хонаам расидам. мошин ма пешай рафтанам дар як парковкаи дига мондагӣ будам, барое ки дар ҷо футбол мекунанд, дар мошин мезананд, баъд сигнализатсияш дар ҳаво, стоянкада мондагӣ будам. рафтам мошин ма овардам, хона дуромадам. ҳамихе как будто як тона чизи вазбинае кифтои ма фуровардан. ҳамихе сабук хиёл кардам ки ҳавои тоза ҳамирӯз нафас кашидам. барои чӣ? Барое ки иқарӯз иҷа мери уҷа мери, хонаи очам хонаи апам усу иқадавидаи конференсия беҳад монда шудам. рости гапда беҳад хаста шудам. ана омадам ҳамин мошин ма мондам давидакада якум очередь. медонем чӣ кор кардам? Тамошобино, хай велик пелики кӯдако дар рӯи хона буд. дар рӯи хона не дар коридор мондагӣ будем. ана велик пелика бировардам, дар коридори подъезд мондам, поли иҷараша кидем, палакша партофтама. баъд чӣ кор кардам? Ма имрӯз сразу омадам. оказывается пеш ай рафтанам ма як дута ҳамин чеснок писнок дар холодильник аёдам ромадагӣ будай. ужас! омадам тамошобино, холодильникам хе зард бука дестаи ҷазир. инаи средства, чудо средстваи компания Faberlic. ҳазор раҳмат ба компания Faberlic. Бесконечная благодарность компания Faberlic за такое суперское средство, которое помогает во всем нам. И ҳамия гирифтам тамошобино, дар моҳлати 5 минут холодильника дидем чӣ тоза. иҷара дида намешуд. шарм доштам до кунам. дои после гуфтам кунам, шарм доштам. бовар мекунед? беҳад ҷазир бод. шукри худо, ҳам сабук шудам, холодильник тоза, морозильникшам шуштум тоза кардам. анак мерам магазин ба сари продукта. ира бигирамак. тамошобино, ина рафтам ай магазин. хай йогуртак гелос гирифтам. гелос ба дараҷаш хушрӯ тазориш кунам. хулоса бине чӣ хел гелосои хушрӯ гирифтам. килош 450 сум. гелос гирифтам. бодрингакои свежияки хушрӯ овардиянд. бодринг гирифтам. бо чӣ гирифтам? хай картошка, помидори хеле узбекский гирифтам. кинза гирифтам. гашниҷон. ҳам қадус медорам гашнича. ҳамқадуш бамаза мекунад. пага иншоалло ҷои чакара ёфтагим дар чӣ мемерам. чака мерам, шакаро мехӯрам. пиёз гирифтам. баъд ин хеле зардолу гирифтам. зардолуи қандак. ҳам чарсас мекуна, ҳам қам барин ширина. ин сари самаринка гирифтам. тамом. ҳозир ёро бачаҷони муҳаммади помощники ма ҳамаша ҷобаҷо мекуна. очаш дар телефон мешина, кор мекуна.